вохӯри мулоқот бо қишрҳои гуногуни ҷомеа алахусус ҷавонон аз омилҳои пешгирӣ аз ҷинояткорист ки мақомоти милитсия мунтазам аз ин усул истифода мебарад. дар гузориши навбатии оиди ҳамин гуна чорабинии масъулини шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом маълумот гиред. дар маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом бо ибтикори мақомоти милитсияи ҳамин шаҳр ҷиҳати баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ҷавонон ва ҷалби онҳо ба корҳои фоиданоки ҷамъиятӣ аз ҷумла иштирок дар пешгирӣ ва ошкорсозии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни ҳамсолон ҷаласаи маърифатию тарбиявӣ бо иштироки раиси шаҳри Конибодом Зафар Давлатзода, сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ полковники милитсия Муҳаммад Сафар Пирзода ва роҳбарони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ баргузор гашт. дар ҷаласа таъкид рафт ки ҷавонон қувваи бузургу пуриқтидор ва пешбарандаи сиёсати пешанамудаи ҳукумати кишвар ба ҳисоб мераванд ва имрӯзҳо дар Тоҷикистон барои мутахассису соҳибкасб гардидани ҷавонон тамоми шароит фароҳам карда шудааст. даъвати маърузатчиён аз иштирокчиёни чорабинӣ, ҷавонони фаъол, аъзоёни гурӯҳи авангард ки донишҷӯёни коллеҷу омӯзишгоҳҳо ва хонандагони синфҳои болоии мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру деҳоти Конибодом буданд, он буд ки дар баробари донишандӯзиву соҳибкасб гардидан, ҳушёрии сиёсиро аз даст надода, шомилшавии ҳамсолонашонро ба гурӯҳҳои ифротиву террористӣ пешгирӣ намоянд. дар ободиву сарсабзии диёри худ ҳиссагузорӣ намуда, бо амалу рафтори намунавӣ, дастовардҳои илмиву ихтироъкорӣ ва варзишӣ парчамбардори давлату миллати хеш бошанд. дар идомаи мулоқот як зумра ҷавонон ба сухан баромада барои пайваста мавриди таваҷҷӯҳи ғамхорӣ қарор гирифтан ба роҳбарони сохторҳои давлатӣ изҳори сипос ва омодагии хешро баҳри хизмат ба нафъи ватани маҳбуб баён доштанд. дар хотима фаъолияти арзандаи ҷавонони гурӯҳи авангард бо тӯҳфа ва сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Конибодом сарфароз карда шуданд, ки боиси рӯҳбаландии ҷавонон гашт. инҷо расидем ба интиҳои барнома. барномаи милитсия хабар медиҳад-ро ҳамзамон дар шабакаи YouTube бо ҳуруфчинии пайки суғд метавонед тамошо кунед. таҳиягарони барнома умедворем ки бо дидани хатогии дигарон шумо тамошобини ҳушманд рост гуфтану нек зистанро шиёри зиндагӣ интихоб намуда берун аз чаҳорчӯбаи қонун қадам нахоҳед гузошт, зеро қудрати тавонои қонун сипари муҳофиз барои мову шумост. сиҳату сарбаланд бошед. то дидори навбати хайр.